Hamster Combat криптопроекти рақами 1 дар тамоми дунё ки дар муддати кӯтоҳ зиёда аз 60 миллион иштирокчиёни худашро пайдо кардааст. дӯстони азиз, дар бораи ҳамин проект ҳамтара мехостам барои шумо маълумот диҳам. бисёре аз шумо ба ман савол метиҳед. рости гап бинед, ягона хубии ин проект дар чи аст ки дар инҷа шумо ягон сомон вложение намекунед, инҷа бепул аст ва основной корое ки шумо ҳозир бояд анҷом диҳед дар инҷа барои пешравӣ кардану оянда вақте ки листинг мешавад пул кор кардан, се қадами асосӣ аст. ҳозир мефаҳмонам ва бинед ки чӣ корро кардан дар кор. Якумин коре ки тезтар пешравӣ кардан дар кор то ин ки даромади баланд омадан дар кор, ин зиёд даъват кардани дӯстонак. ҳастаи иконкаи Friends ҳамонҷо вақте ки шумо медроед пайдо мешавад силкаи шумо ки метавонед ҳамон силкаи шумо копировать кунед, дар дӯстонтон равон кунед ва ё ба силкаи шумо дроянд. И ҳамин хел оҳиста оҳиста иштирокчиҳои одамое ки дар ба силкаи шумо рафтаистанд ҳамин зиёд шавад ва ҳамин хел ҳам шумо танка кор мекунед ва ҳам дӯстое ки даъват кардед. ин якум основной коре ки шумо аввалин дараҷа бояд анҷом диҳед ҳамин аст. дуюм кор, иконкаи Earn медроед, унҷа баъд шумо да вазифа метиҳад ки дар телеграм каналшон подписатсия мекунед, дар ютубшон, дар твиттершон ва дигар корое ки вазифа метиҳад, ҳамон корро карда шумо тангои аввалин дараҷа барои пешрафтан кор мекунед. ва аз ҳама чизи муҳим уҷода ҳар рӯза награда метиҳад шуморо барои ҳар рӯза активистон ки ҳавайро шумо метавонед ки гиред. ба филм ки агар хато накунам то 5 миллион тангара метиҳад дар давоми 10 рӯз. ҳамиёро ҳар рӯз кӯшиш кардан гирифтан дар кор. агар ки як рӯз нагиред, бо ҳамун календари шумо аз нав сар мешавад ва аз нав кор мекунад. ва сеюмин кори муҳиме ки шумо бояд анҷом диҳед дӯстони азиз, ин харидани картҳо аст. яъне майн медроед аз ҳамонҷа картҳое ки шумо ба даромади калон мебиёранд, ана ҳамон картҳоро интихоб карда мехаред. ва боз як чизи барои шумо мехоҳам қайд кунам ки аз ҳама нуқтаи муҳимтарин, шумо вақте ки листинг мешавад аз рӯи тангое ки просто так ҷамъ мекунед, ку аз рӯи вай шумо даромад намешавад. вақте ки листинг шавад, даромад мешавад аз ҳисоби прибл в час. ина экранда меброяд. ана ҳамон прибл в часе ки дидесед, ана ҳамон прибл в часи шумо чӣ қадар ки зиёд бошад, ана ҳамон қадар шумо бисёртар даромад мегиред. барои ҳамин ин тангоро зиёд мекунед ва тавассути ин танго медроед майн аёҷа мехаред проектҳое ки барои шумо дар як соат прибли зиёд мебиёранд. бинед баъзеашон хеле найсагиан дар болошон ки прибли зиёд ай, агар дар болои ҳамон карта зер мекунед, приблиш кам мешавад. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки аввал дар болош зер карда бинед ки кадом картҳо прибли хуб метиҳад, ана ҳавайро гиред. ва боз як чизи муҳими дигар, ҳар рӯза комбои 5 миллиона метиҳад, яъне 5 миллион тanga метиҳад барои шумо ва ана ҳамин суръатакро шумо метавонед ки ҳангоме ки силкаи махали дохил шудед, аввалин дараҷа якумин шуда ана ҳамин картакора бинед, соҳиб шавед ва соҳиби 5 миллион танга шавед. кадом одамое ки то ҳол дар проекти Hamster Combat нестанд, метавонед ки мо да муроҷиат кунед, силка рӯйтон мекунем, ҳамкорӣ мекунем ва шумо метавонед ки ана ҳамин хел дар криптопроекти рақами 1 дар тамоми дунё ки ҳозир зур рафтаистай бепулай вложение намекунед, ягон чи шумо танга ҷамъ карда дӯстонатонро даъват карда оянда ки листинг шуд пул кор кунед.